муҳимтарин хабар дар ҳамоиши минтақавии тағйирёбии иқлим дар душанбе ин буд ки Бонки ҷаҳонӣ дигар барои тарҳҳое ки зидди муҳити зист бошанд ё талаботи онро ба назар нагиранд пул намедиҳад. Ин эълонро Татьяна Проскурикова, раҳбари намояндагии Бонки ҷаҳонӣ дар Осиёи Марказӣ баён дошт, вале дар шарҳи он гуфт аввал вазъи масъала дар Тоҷикистон омӯхта мешавад. ин муқаррарот ба маънои қатъи сармоягузориҳо нест. натоиҷи ин пажӯҳиш баръакс ба мақомоти тоҷик кӯмак мекунад ки кишвар ба иқтисоди сабз гузарад ва сармоягузорӣ на танҳо Бонки ҷаҳонӣ, балки дигар ниҳодҳо ва бахши хусусӣ ба иқтисоди Тоҷикистон бештар гардад. дар ин ҳамоиш аз номи раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон гуфта шуд, ки кишвар то соли 2050 партовҳои гулхонаиро ба сифр баробар хоҳад кард. Ин дар ҳолест, ки Тоҷикистон барномаи густурдаи рушди саноатиро амалӣ мекунад. Вале Анвар Ҳомидов, раҳбари Маркази пиряхшиносии Тоҷикистон, мегӯяд ба сифр баробар кардани бухорҳои гулхонаӣ ба маънии комилан аз байн бурдани онҳо нест. дар тамоми ҷаҳон қабули ин созишнома он созишномаи Париж сатҳи партофти ҳар як давлат муайян карда шудааст. бинобар ҳамун ӯ дар назар дошта мешавад, ана ҳамун нишондоде ки муайян карда шудааст дар сатҳи ҷаҳонӣ. Сулҳия Содиқова, коршиноси масоили муҳити зист, мегӯяд, ки комёбии ҳамаи барномаҳо ба он бастагӣ мегирад, ки то куҷо аҳолии кишвар ба маърифати зистмуҳитӣ даст меёбад. ҳаётамонро ба тағйирёбии иқлим мутобиқ кунем. Маслан, зимистони имсола, гармиҳои 3 соли охир, ҳамин чизҳо аз он шаҳодат медиҳанд, ки мардуми мо бояд ба ин аз ҳамин муддат, аз ҳамин рӯз, аз ҳамин дақиқа бояд ба ҳамин кор ба мутобиқат сар кунем. дар ҳамин тобистон ҳам аз ҳамин сар карда аз либоси сафед пӯшодан одамон гӯем, ки либоси сафед масалан гармиро аз худ инъикос мекунад, гармиро, рӯшноиро инъикос мекунад. дар Тоҷикистон равандҳои зистмуҳитӣ ба монанди ҳифзи пиряхҳо ё истифодаи дурусти захираҳои об роҳандозӣ мешаванд, аммо тарҳҳои ҷаҳонии пешгирӣ аз офатҳои табиӣ, ки зодаи тағйири иқлиманд ва рафъи паёмадҳои онҳо то ҳол натиҷаҳои назаррас надодаанд. ва рӯшан нест барномаи азими саноатии Тоҷикистон бо талаботи Бонки ҷаҳонӣ то куҷо ҳамоҳанг хоҳад гашт.